سلام علیکم دوستان عزیز و подписчикони канали Дунёи Рэп. имрӯза видеои мо бо хоҳиши мухлисони Баха МС тайёр карда шуд. яъне Баха МС кист, дар куҷо таваллуд шудааст, чанд сола аст, чӣ кор аст, бо киҳо ҳамкорӣ дорад, дар рэп чӣ корҳо кардааст ва бо чӣ мақсадҳо рэпер шудааст, ҳамаашро гуфта мегузарем. видеоро то охир тамошо кунед, лайк ва подпискаро фаромӯш накунед, дастгирӣ кунед ва дар комментария нависед видеои оянда дар бораи кадом рэпер шавад. сомонаи мо дар ютуб Дунёи Рэп. яке аз рэперони ҷавони хушсадо Баха МС мебошад. номи аслии Маҳмудзода Баҳром мебошад. ӯ 2 сентябри соли 2002 дар шаҳри Душанбе ба дунё омадааст. ӯ дар оила сеюмин фарзанд мебошад ва мактаби миёнаи умумии рақами 179 шаҳри Душанберо хатм кардааст ва мехоҳад дар соли 2022 донишҷӯ шавад ва ба яке аз донишгоҳҳои ҷумҳурии Тоҷикистон дохил шуда таҳсилро идома диҳад. Баха МС яъне Баҳром сабаби рэпер шуданаш ишқу ошиқӣ нестай ва ӯ ки бо рэперони тоҷик рафту омад наздикӣ дошт, завқ пайдо мекунад ба рэпсароӣ ва рэпи аввалини худро соли 2013 дар студия забт мекунад. рэпе ки аввалин маротиба мехонад номи он рэп ҷудоӣ. акнун кадом рэпҳо Баха МС-ро ба мардум шинос кард? якум, чашмакҳои хуморичӣ. фалон шидим гуфти вообще тахи такидидай натури рост мегӯ ченет надидам ма ино дида раҳойдан ғарамада ранги раҳои париши давалда дӯсту медоши чашмакҳои хуморичӣ ты мара ёд мекунӣ вақте ва дуюм рэпи бисёр паҳн гаштаи ёди дил мебошад. сюрприз ба номи ту чанамуд гилим набуду дасти нозуки ту да дасти соф бегона буд девона буд ишқима ба ёдиш ишқу сар кардам орзуи дига надоштум сарма хамо пас кардам дардои додагит қати кафе бардам аст буди ан ҳамин ду рэпи хондааш ӯро ба мардум шинос кард. ва акнун рэпҳое ки ба худи рэпсаро бисёр маъқул аст. ин якумаш хиёнат кардӣ ба ҷонум. рӯзи ҳама мегузара рӯзи ошиқ сиёҳай давои дарди ошиқ дорuna ёри бевафоай хандаҳота ёд кардама ки ҷода боши ҷонам да барум ҳазор духтарай накентира интизорум туи дугонадам. ва дуюмш харгӯшаки бемеҳр. инами трекча гӯш кунед. радасодум некем қапиди айёри ҷи марги ман қариб омадае касофа биёбину мара касали саратоне ари безеб қапидай мара лонкаи ёри бемери дағара қапидай. инами рэпҳо ба худи Баха МС аз байни дигар рэпҳош бисёртар маъқул ва бисёртар худаш гӯш мекунад. ва Баха МС бо Қатишон, Фрейд, Бадик ва дигар рэперон низ фит кардааст ва ҳамкорӣ дорад. ба рэпер будани Баха МС албатта ки мисли дигар рэперон оилаи ӯ низ розӣ нестанд, аммо ӯ касби интихоб кардаи худро дӯст медорад ва мехоҳад дар оянда яке аз ситораҳои рэпи тоҷик бошад ва дар дигар давлатҳо низ консертҳо ташкил кардан мехоҳад. боз дар комментария бисёртар саволҳо мешавад ки оё Баха МС оиладор аст ё дӯстдошта дорад. Баха МС дӯстдошта дошта буд, аммо дӯстдоштаи ӯ ба шавҳар баромад ва ин боз як зарба шуд ки ба Баха МС боз ҳам эҷодиёти худро бисёртар бо
رپ های عاشقیش زیادتر براره و درد دل خود را در رپ هایش نقل کند. آن همین بود در باره محمود زاده بهرام یعنی بخ امسی و کسایی که میخواهند رپ های را بسیارتر و اولین گوش کنند و کانالی که در 20 ثانیه و کامنتاری از کلیپ شدند داخل شود. پس کنید کانال شخصی بخ امسی می باشد، دستگیری کنید و پیشروی از ماست. خواهید تا ویدیو آینده در پناه الله باشین و در کامنتاری حتما فکرهای خود رو نویسین و بگوین که ویدیو آینده درباره کی بشود. Somos na Imo dar YouTube do New Rap.